Салом ба ҳама, хуш омадед ба канали мо. Дар ин видео бошад мо айбозии Wondersuite пул мегирем ва шумо дар комментария нависед ки мо пуловну айбозиҳо гирифта наметонем, пул гирифта намешавад ва кнопкаи вивести ё ки кнопкаи пулгирӣ кор намекунад ё ки там хел саволот бисёр шида. Агар мисол пул гирифта нашид, як бор обновид кунед ва ҳозир биём мо ҳамин бозӣ пул мегирем дар кашлоки Binance. Барои пуломона гирифтан ҳамин значокро интихоб мекунем. Дар ин ҷо бошад поёнда вивестиро зер мекунем. Дар боло баланси маро нишон дишед. Дар баланси ма $1.18 ҳаст. Поёнаш боша нишон дагад ки 10,000 тангаш 0,01 USDT мешавад. аз тарафи дасти чаби ҷа нишон дагад ки ҳамин рӯз ҳамин бозӣ $3,272 гирифтам. Бариш боша нишон дагад ки ишам ҳамин рӯз $3,249 ай бозӣ ҳамин рӯз гирифтам. аз тарафи дасти рост боша нишон дагад ки ай саршои бозӣ то ҳозира ҳамин қадар пул ай ҳамин бозӣ гирифтам. поёнтар боша кашлокҳоро нишон дагад ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. пуломона метавонем дар кашлоки Payer, Hedera, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, AirTM, Binance ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо дестем метавонем пуломона бигирем. ма Binance кашлока интихоб мекунам. дар Binance минимал каш 0.35 USDT, 0.35 USDT 3.4 сомон мешавад. Binance ки интихоб кардем, подтвердита зер мекунем. ҷое ки идентификатор Binance нависондага ҳаминҷа рақами кашлокмона менависонем. ҷое ки количество нависондага чанд қадар пуле ки кор кардагем менависонем. подтвердита зер мекунем, пул дар баланси мо мегзарад. биё айбозӣ мебурем ва кашлоки Binance мекушоем. мо рақами кашлокмона копировать кунем барое ки пуломона гирифта бутонем. дар боло баланси мара дидесед. дар баланси ма $8.01 ҳастад. барое ки рақами кашлокмона копировать кунем, аз тарафи дасти чап угли боло ҳамин значокро интихоб мекунем. боло дар ин ҷо ID нависондага баршида рақам аст. ҳамин рақами кашлоки мо. дар экран дар рости ҳамин ID нависондага ҳамин ҷо зер мекунем. ID мон копировать мешавад. ин навис ки скопированад. ID-ро ки копировать кардем, бо бозӣ монда меоем. чанд қадар пуле кор кардагем менависонем. дар баланси ма $1.18 ҳаст. ман мехоҳам ай ҳамин ҷо $1 бигирем. ҷое ки количество нависондага ҳамин ҷо менависонем чанд қадар пуле ки гирифтанием. ман ки $1 нависондагем, биё аввали ҷа рақами кашлокмона ставид кунем ва поёнашда боша $1 менависонем. подтвердита зер мекунем. як бори дига подтвердита зер мекунем. ҷа моро гуфтесак ки пожалуйста подтвердите свою личность. подтвердита зер мекунем. ҳаминҷа селфи камера пайдо мешавад. мо селфи сурат мегирем. мо селфиро ҳам хел сурате мегирем ки уҷа камера худаш нишон додесад ки пештар биёрем, амрӯра дуруст сурат гирифт, тамом пул дар баланси мо мегзарад. ва биё ҳозир ма подтвердита зер мекунам. пулоро ки гирифтам бо видеора давомша шумода нишон медиҳам. ва ина 1 USDT яъне $1 пул дар баланси мо гузаштага. ҷа навис ки поздравляем, вы успешно ввели эти сумму на свой счет, вы получаете её в течение 3 дней. ҷа моро гуфтесак ки 3 рӯз ждат кунем. ҳамин пул агар рӯзи шанбе мо гузарондагӣ бошем, ҳамин хел мешавад ки 3 рӯз мо ждат мекунем. барое ки видеои пешинада ман рӯзи якшанбе гузаронда будам. 3 рӯз ждат кунем ба пул дар баланси мо гузашта. биё ҳозир мебинем кадом числае соат чанда ва кай пул дар баланси мо мегзарад. ҳозир соат 15:23 среда 8 январ, яъне рӯз чоршанбе 8 январ ва мебинем кани кай пул дар баланси мо мегзарад. аз тарафи дасти чап угли боло ҳамин стрелкаро зер мекунем, назад меоем ва менюи бозида меоем. мебинем кани пул кам шида. чихеле ки дидесед, пул дар баланси ман кам шида. $1.18 доштем, $1 гирифтем, 18 сенташ монда. биё Binance кашлока мекушоем. як хел вақт мешавад ки пул сразу дар баланси мо мегзарад. як бор кашлока обновид мекунем, ҳамин хел болош мекунем, поёнаш мекунем, кашлок обновид мешавад. ва не ҳоли пул дар баланси ман нагузашта. пул дар баланси ман гузаштак, бо мо видеора давомша видео мекунам, бо шумо нишон медиҳам ки кай пул дар баланси ман мегзарад. ва ина пул дар баланси мо гузаштак. баланси мо $9.01 шидак. биё мебинем кай пул дар баланси мо гузаштак, чанд қа комиссия гирифтагианд, ҳамаша мебинем. аз тарафи дасти рост угли боло ҳамин значокро интихоб мекунем. дар рости транзаксия мода якта сообщение омага. биё ҳамин сообщениеро мекушоем. ҳамин сообщение пули омадагии мо. пул мода соати 10:42 омадагӣ 9 январи моҳи 1 2025 ва 1 USDT яъне $1 дар баланси мо гузаштааст. ва ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.